салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳост дар радиои озодӣ дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи таъйини санаи иди рамазон дар тоҷикистон ба 5 соли зиндон маҳкум шудани хушдомане ки дар худкушии келини ятимаш гунаҳгор шудааст, идомаи эътирозҳои занону духтарони Эрон аз ҳиҷоби маҷбурӣ ва хабарҳои дигар мегӯем. санаи таҷлили иди рамазон дар тоҷикистон тасдиқ шуд. дар ҷаласаи шӯрои уламои маркази исломии тоҷикистон ки субҳи имрӯз баргузор гардид, гуфтанд ки иди рамазон рӯзи ҷумъа 21 апрел баргузор мешавад. дар хабари расмӣ гуфта шудааст ки Саид Мукаррам Абдуқодирзода раиси маркази шӯрои уламо гуфтааст, мувофиқи далелҳои илмӣ ва дар асоси хулосаи Институти астрофизикаи Академияи илмҳои Тоҷикистон иди рамазон имсол ба рӯзи 21 апрел рост меояд. додгоҳи ноҳияи рӯдакӣ як зани 54 соларо барои азияту озори келини ятимаш ва то ба худкушӣ расонидани ӯ ба 5 соли зиндон маҳкум кардааст. Бибинос Исмоилова, сокини деҳаи Сафедчашмаи ноҳия, ба гуфтаи додгоҳ мунтазам шаъну шарафи келинаш Гулнисо Абдуназарова ва модари як тифли хурдсолро пас зада бо баҳонаҳои гуногун доимо ҷанҷол ва ӯро латукуб мекардааст. дар ҳукми додгоҳи ноҳия ки ба дасти радиои озодӣ расид омадааст, Бибинос Исмоилова рӯзи 18 майи соли 2022 келинашро ки аз хурдии ятим монда дар назди бибиву бобояш бузург шудааст, ба дуздии 10 сомонӣ муттаҳам карда ва дар назди аҳли деҳа ӯро таънаву маломат задааст. Гулнисо Абдуназарова ин дафъа ба таҳқир тоб наоварда, шоми ҳамон рӯз худро бо рӯймол дар ошхонаи хона ба дор овехта ба ҳалокат расидааст. дар ҳукми додгоҳ омадааст, ҳарчанд Бибинос Исмоилова гуфтааст ки дар марги келинаш гунаҳгор нест, аммо гуфтаҳои шоҳидони айнӣ ҷабру ситами хушдоман ба келинашро собит кардааст. аз ин рӯ додгоҳ Бибинос Исмоилованро рӯзи 2 феврал барои таҳдиду аз роҳи муносибати бераҳмона ба худкушӣ расонидани келинаш ба 5 соли зиндон маҳкум кард ва амр дод ки ба дастони ӯ дар толори додгоҳ завлона зада ба зиндон баранд. 2 рӯз баъд як кумитаи ҳимоят аз ҳуқуқи созмони милал тадбирҳои андешидаи ҳукумати Тоҷикистон барои маҳви табъизи нажодиро баррасӣ мекунад то бубинад кишвар барои риояти ҳаққу ҳуқуқи тамоми мардуми кишвар новобаста аз ирқу нажоду қавмаш чӣ корҳое анҷом додааст. дар ҷаласаи кумитаи маҳви табъизи нажодии созмони милал рӯзҳои 20-21 апрел мақомоти Тоҷикистон дар бораи чораҳои андешидаашон дар ҳузури намояндагони кумита ва кишварҳои дигар суҳбат мекунанд. мақомоти созмони милал ҳам дар ёддоште ки ба ҳукумат фиристоданд гуфтанд, ҳангоми ҷаласа дар бораи вазъ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳам мепурсанд ки соли гузашта шоҳиди нооромиву марги чандин нафар шуд. дар ин бора дар барномаи хабарӣ 4 соат баъд муфассалтар суҳбат мекунем. фармондеҳони Украина мегӯянд, нирӯҳои Русия ҳамлаҳои ҳавоӣ дар вилояти Донецкро идома доданд ва дар натиҷаи ҳамлаҳои яксараи онҳо аз тӯбхона дар вилояти Луҳанск чанд ғайринизомӣ кушта шудааст. иншооти ғайринизомии зиёде ҳам осеб дидааст. ба гуфтаи низомиёни Украина, онҳо дар тӯли 24 соати гузашта 70 ҳамлаи нирӯҳои Русия дар шаҳрҳои Бахмут ва Маринкаро баргардониданд. ин шаҳрҳо саҳнаи набардҳои сахти байни ду тараф аст. Артём Лисагор, сардори идораи низомии вилояти Луганск, рӯзи 18 апрел гуфт, дар натиҷаи ҳамлаи нирӯҳои Русия дар рӯстои Новогоревка 3 сокини деҳа кушта ва 1 нафар маҷрӯҳ шудааст. дар ҳамин ҳол ҳукумати Русия гуфт ки раиси ҷумҳур Владимир Путин ба қароргоҳҳои низомии вилоятҳои Херсон ва Луҳанск сафар кардааст ки қисман таҳти назорати нирӯҳои Русия қарор доранд. рӯзи сафарро ҳам нагуфтанд ва воқеӣ будани видеоҳои сафари ӯ ба инҷоро мустақилона тасдиқ кардан имконнопазир аст. бо вуҷуди барномаи нави полиси Эрон барои саркӯби мухолифони ҳиҷоб, гузориши аксҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ намоёнгари муқовимати сахти занону духтарон ба ин барнома аст. рӯзи 17 апрел донишҷӯёни бахшҳои равоншиносӣ ва илмӣ дар донишгоҳи Теҳрон ба зидди амри полис барои пӯшидани ҳиҷоб дар донишгоҳҳо эътироз карданд. تعداد زیادی زنان دیگر عکس‌های خود را در شبکه‌های اجتماعی گذاشتند که دیده می‌شود در کوچه و خیابان‌ها به حجاب می‌گردند.
فرمانده پلیس ایران روز 16 اپریل تهدید کرد با استفاده از کامراهای نظارتی در کوچه ها زنان بی‌حجاب را تشخیص کرده و در صورت تکرار این قانون شکنی آنها را به جوابگری میکشند. در ایران از سال 1983 قانون عمل میکند که بر اساس آن پوشیدن حجاب در بیرون از خانه برای تمام زنان حتمی دانسته می شود. و حالا قرب اسعار برای امروز 18 اپریل بانک ملی تاجیکستان قرب 1000 روبل روسی را مثل دیروز 133 سامانی و 50 درم و 1 دلار آمریکایی را 10 سامانی و 91 درم مقرر کرده است. قرب یورو پول اروپایی نظر به دیروز کمی پایین آمده امروز 11 سامانی و 95 درم مقرر شده است. در بانک‌های تجارتی قرب پول خارجی می تواند فرق کند. این بود سرخط خبرها. بعد 4 ساعت در اخبار آزادی وا می‌خوریم.